дар ноҳияи Ашт ба кормандони милитсия муяссар гардид, ки ҳаракатҳои зараррасон ва пинҳонкоронаи кисабури касбӣ Умед Хоҷаевро ошкор намоянд. Дуздӣ дар ҳудуди бозори фаровони ноҳия ба қайд гирифта шуда, ҳузур доштани кормандони милитсия дар ҷои ҳодиса барои боздошти гумонбар бо изи гарм мусоидат намуд. назорати бозорҳо ҷиҳати пешгирӣ аз дуздӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Аштро барои боздошти кисабур дар рӯзи аввали пой гузоштан ба ҳудуди ноҳия муваффақ гардонид. шаҳрванд Хоҷаев Умед Рустамович соли таваллудаш 1989 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб, ки қаблан барои дуздӣ суд шудааст, аз одати бад дил канда натавониста бо мақсади дуздӣ ба ноҳияи Ашт омада, санаи 22 май тахминан соати 8:30 дар ҳудуди бозори фаровони ноҳияи Ашт баъди кисабурӣ ва аз ҷайби марди 54сола сокини ҷамоати деҳоти Ошоба тасарруфи 390 сомонӣ дастгир мешавад. Хустам гурезам, давидам ки инҷа як кас маран дошт. кисабури моҳир ва гумонбари ҷинояти дуздӣ Умед Хоҷаев баъди мушоҳидаи нақдина ва ҳаракатҳои бепарвоёнаи ҷаврида бо мақсади дуздӣ ӯро дунболагирӣ намуда миёни тӯдаи одамон даст ба кисаи охирон андохта 390 сомонӣ бо мақсади харидории озуқаворӣ бо худ доштаашро тасарруф менамояд. бо ошкор гардидани ҷинояти дуздӣ ва оғози парвандаи ҷиноятӣ дасти тавонои қувваи қонун осори худро дар сарнавишти гумонбаршуда хоҳад гузошт.